ассалому алайкум баодарҷону салом ҳама подписчикои Автолайф да суроб ҳастам дар хизмати шумо. дар ин навори якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори шаҳри Душанбе аст. видеои пурастай ана насиб кардаги бошад бо ин ҳафтаи нав рӯзи шанбеи бузург бо мо ба мошинбозор мерем. мошиное ки шумода маҳкум мешавад бинависонед, иншоалло ки ба қадр имкон ба навор мегирем. ба касои мошини фурӯшӣ дорам ватсап да метавонем равон кунем. мо дар инстаграм дар ютуб реклама мекунем. ана дар магазини Автолайф аксия рафтесай то барои подписчикора бода беҳад нархи наво бо арзон мешава. ана даставка барои подписчикора бепул астай. номрои ма да менависонед, каталога роӣ мекунем, зинда бибинем, баъд роиш мекунем, мерава. максиман лайкҳо қа дастгирӣ мекунем, дастгириятон сустай баодарҷон. ҳама каса лайкҳоро бизанед. касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд ҳатман обуна шавед аз нархи наво дар Тоҷикистон бо хабар мешавед. худованд меҳрабон ҳаматон нигоҳбон бошад. мегзарем ба тамошои видео. марамат баодарҷону мерседес сечка 94 сол аст, сечкаи простой. хуб ҳуҷҷатош як сола утил дора охи ҳамаш як сола будааст. нархша объем 1.8 газа бензинаи кондисионер дорай бо кондисионерш кор мекунара бобоҷи 40,000 сомони хайдори конкрет набоша мегам муомилаи нағз дора бо. як бор моторша ҳуй ки бинем. ина моторш хела чанда мехӯрад аз худ? ина 8 литр бензин мехӯрад 100 километр ба. масъалаи кузов чхела 100% задаги ягон чи надора 100%. тағам дар та минут чика. ина саломш бародарҷон диде. хуб ду тадари пеш 4 дарш электропакет да диди. ина яга қафон бигеш бародарҷон. вариантиҳо алиш доред фақат сум? ам алишам биё мешав сум хади бо хубтара ка. сум хубтара? иш чанд ин иш 95 як бум автомат даш. иш чанд сум бобоҷи? шам 40 та. бо муомила дора. Бо муомила да моторш да. ира объёмш да будааст. ина автомат дар электропакет лук. шам кондисионер дора? моторш да газ евро 4 ҳуҷҷатош утил дора, налог дора. ишам сӯзи хан кузов мотор коробкаш. ина хуб ишам 40,000. номеро чандай бобоҷи? номеро 94 94 66 41 41 48. 48 занг мезанен. хуб кадомиш маъқул шава бобои ҳоҷӣ хайбо барои шуморо маълумоти бештар мета. мошинош беҳтарин оладай диди. навиш состар свети хишруа. марамат бародарҷоно кемри 3 5 кагишан соли 2012. марамат хоҳишмандо бошанд. номра ка ҳастай занг мезанен иншоалло ки муомилаи назм мекунанд. соли 2012 биё мотор домонимай. хуб 2 моҳи дига ҳуҷҷат танировка дора. ина салон шак мегирем. салоншам як тамошо кунем. на вескулчавой салон шайне то гиза 5 кага ина рӯшайна ира. хуб мултирилди тарафа ина коробкаш аё шайденш вехишт каген кожа байни шаликантара. хуб кондисионер ях. хуб неҷа винкодаш барои проверкаш. аgar xafon megim ay xafon тамошош кун. эксклюзив темошкага 130 та. хуб 130,000 сомонӣ хайдори конкрет набоша иншоалло баодарҷоно бо муомилаи назм мекуна. яка номеро телефон авгумону номеро телефон 107 97 37 87. ин номерои соҳиби мошина баодарҷоно занг бизанед маълумоти бештар або барои шумо наметавонам.
Lexus RX 350 бародарҷоно 2006 сол 4WD объем семним мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. тамошо кунед состояниша чорта балоншам нав свеча қайхтон дар видео дидестем. ӯзи ман ҳамаҷоша камера мекунам ҳуҷа таъинровка ҳамаи чӣ дора. ӯзи як салонша мегирам. Чор дар электрай обогрев дора, автомат, монитори Android, 207,000 пробег дора. 207,000 пробег. Салон кожаи тари зарф хаболишам. Состояние немножко. Ягай қафо мегиримаш. Бача тамошо кунем. як багажша мегирим бародарҷоно тамошо кунем. ан конкретни харидор занг бизанем бо қайтон муомила мекунад. 120 мега нархша. ина багажш. ҳолати салон вообще расход надорам. мега ака 120 нархша бо муомила дорам. номерош падарка. номеро табгӯ ака 552 77 97. хоб ман номеро акаро мемонам занг бизанем бо қайтон муомила мекунам. ина состояни мошинча. подписчикои автолайф бихапем Toyota Camry D вагон 2010 сол 120,000 мега. тамошо кунед объёми 2.5 қати. мошинча состояниш қоидавия свеча қайхтон дидестен чорта балон нав. бози ман ҳамаҷо шама мегирам. тамошо кунед касои дамақлу мешаванд. номеро акара мемонам занг бизанем бо қайтон муомила мекунам. даро электран обогрев дора. ина салонша нига кунед. серии салон мултирул коробкаш автомат монитори Android задагия потолокшам тамошо кунем бародарҷоно. мошин ҳолатиш беҳтарина поликои нав задагӣ. боз ягай қафоам мегиримаш. ина тамошо кунем бародарҷоно. мошин дар ҳолати беҳтарина. нархша 120 мега. тамошо кунем ҳамин нарх намеарза ё не. фикротона дар комментария бинависонед. ина ҳолати мошин. номеро акара ман мемонам занг бизанем бо қайтон муомила мекунам. номеро ака 870 70 70 80. ина мошина ҳолатиш. Opel Astra бародарҷоно тамошо кунед состояни хуби хубаш. 2001 сол объем 1.6 инжектор. нархи 64,000 сомон бо муомила дора. свети мошина бинед чӣ хеле. дар видео бо омадеса чорта балонуш навай. ҳолаташ беҳтарина. документ ҳамаш қоидавӣ. ҳозир салоншо мегирам. д электро дора. ҳолати салоншо нига кунед чӣ хеле. чуқуло ҳамаш қоидавӣ. потолок ҳамаш. ина нига кунед потолок ҳамаш. сидиниё задаги дридаги ягон чӣ надорам. мошинча тупчай мешини фақат ҳайш мекунӣ. ина нига ягай қафоам мегирамаш. тамошо кунем бародарҷоно. нархи 64 та. ҷа таъинровка бензини холӣ ҳамаи чиш кор мекунад. мошинча бе камбудия фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. номеро акара ман пеш мемонам занг бизанем бо қайтон муомила мекунам. номеро ака 006 02 01 00. 1.6 инжектор свеча бинед чӣ хеле. як таъинровкаш мекунӣ. мошинча худша мехӯра дигар. астраҷи дӯстдорам. қапем бародарҷонои ма Kia Optima 2014 сол состояни хубаш. свеча қайхтон дидестен чорта балона моли салоншам нишон метавон. тамошо кунем бародарҷоно. утилизатсия ҳуҷҷат ҳамаш ҳаст. мешинӣ фақат ҳай мекунӣ.
اینا ولایت سالن شبینین چخولوی بود خیلی بوی زدگی 4 تا در الکترید مولتی رول داره автомат старт стоп кондиционерчаш яхай даро обогрефам потолок панорамай ҳамаи чиша ҳаста фақат мешини ҳай мекунӣ ина чухолушона як чухолуи мурагӣ се сезони задагие потолок панорама ина я бонига инҷа мегирамаш тамошо кунин ҳолатчо як ай қафо мегирамаш ҳолати қафошам бинем бародарҷонам чӣ хела нақш чантай рака 110 та бой хеле муомила дора муомилаам дора номеро ака ҳама мемонам занг бо қайто муомила мекунам номеро ака 882 74 27 27 як бор тамошо кунем мошина олачам бидем хай мошинчои ҳами комфортниам сторони салон ҳама ҷиҳата 50 номерош